ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Саудо ТЖ. Имрӯз 5 январи соли 2025 сол навори хонаҳои арзон дар канали Саудо ТЖ пешниҳодтон мешавад. Тамошо кунед. Нарх наво аз 58 000 сомон сар мешавад. Дӯстон шухеле ки аз обложка видео дидем. Бениҳоят нархҳои арзон, хонаҳои арзон, хонаҳои коробка, заминои арзон. Хулоса ки навор беҳад навори зур шид, навори шавқвар, навори ҷадид шид ки пешниҳодтон мекунем тамошо кунед. Баъдан барои қабули реклама шумо низ дорои замин, мошин, хона, квартира, аппарати техникаву компания, офис чизе ки дорен, метавонен дар WhatsApp Саудо ТЖ муроҷиат бикунен. худо хоҳад рекламаи фасонаш мекунем, фурӯшта мегузорем. дар видео лайк монен, дар канали Саудо ТЖ подписатсия кунен. навора шурӯъ мекунем. Видео навора бо диққат то охир тамошо кунем бачаи азиз. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, замино, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москва, Московский област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъкарда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеи Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиону, Гаравти, Ҷиликул. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстони ака мега ки ассалому алайкум бародарон. касоне ки аз тарафи трассаи роҳи Файзобод Душанбе то 7 километр хонаи фурӯшӣ ё квартираи аз 60 квадрат боло дошта боша, ба ҳамин номеро занг зана. фақат ҳамин раҳда наздик боша бачакои азиза. аз трассаи роҳи Файзобод Душанбе то 7 километр кадомитон дорен 60 квадрат боло, ҳамин шахсиятда метавонен бинависен. WhatsApp имо рақамаша мегузорам бачако. аз уми мо ба дили пир муроҷиат бикунем. ва яка мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз. як хонага дар кораи аз тарафи Ҳисор ё Қурғонтепа, Ваҳдат то 100 000 сомона мехарам. наличи сум дорум, без ремонтай, ремонт дорай. хулоса ки як хонага дар кораи аз тарафҳои Ҳисор, Қурғонтепа, шаҳри Бохтар, шаҳри Ваҳдат то 100 000 сомон наличи сум дорум. ремонт дорай, без ремонте. дар WhatsApp муроҷиат бикунем, мегирем. мега ака ҳамин хеле эълонҳо дар кор бошад, дар WhatsApp месен. замин дар кортунай, аренда комнат дар корай, чиз дар корай, дар WhatsApp месен, эълон мекунем. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар ноҳияи Рудакӣ, гардиши Ленинград, фабрика Ленинград, духонага бо масоҳати 45 квадрат дар сокони этаж. нигоҳ кунем бачаҳо, хеле нарх редка мешавад. хеле шароит қатӣ, хеле цена қатӣ. иншоалло ки кадомитон мегирен оштон шо. акада сум дар ко ба он хотир савдош кесад. 250 000 сомон нархаш. духонагаи 45 квадрата дар сокони этаж 250 000. рақамои WhatsApp, рақамои дастӣ мегузорам. ҳамин квартира дӯстон бо чизу чорааш савдо карда мешавад. евроремонт кардагӣ тамоми шароито ҳастай. лаби роҳи калонда қарор дорад. наздикии масҷид, наздикии бозор, наздикии мактаб, коллеҷи тиббӣ, маршрутҳо ҳамаш аст. 41, 45, 48 автобусо, троллейбусо. хулоса ки ҳамаи шароито об свет ҳамаш ҳастай. кадомитон ки мегире ина занг зад пурсоншен. дӯстон, мегузарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи Вахш районаш деҳаи Питеда қарор дорад. дӯстон азиз, як ҳуҷрага масоҳати 6 сотиқ замин дорад. 6 сотиқ замин, гирдаш маҳкам, об свет ҳаст, шароитҳои зиндагӣ беҳтарин шароитҳо ҳастай. 3 та рақам плюси 7-ш имо дорад. дӯстон азиз,
4 та ягаш телефон дастиай плюс яф 3 тана ахираш 482 ҳам телефон ҳам ватсап дора. занг занен. мега мактаб 10 минута пиёда роҳ масофа дора. масҷид камтар дуртар. магазин балнеса 10 минута роҳ. об свет ҳастай гирдаш маҳкам кардагӣ. ина дӯстон кадомитон серьёзни хонахар ҳастен, хонаи арзонтон дар корай. аз нуми канали Сауду ТЖ ҳамроҳи Суаймон масъя кунем. видео камтар дароз буд, иқарак давондем бачаҳо азиз ки ба хотир тезтаракай далчи маълумот пурсен. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ равон кардан ки дар ноҳияи 5 деҳаи Охчапарда қарор дорад бачаҳо азиз. деҳаи Охчапар ноҳияи 5. се хонаи коробка, масоати 30 сотиқ замини фурӯшӣ, замини назди ҳавлигӣ, замини курам не. свет ҳаст, роҳ ҳастай, роҳ дора. мактаб қариби хонада қарор дора. нархш 120 000 сомонияй, муомилаи созам дора. номер ватсап ахираш 3 аз нуми канали Сауду ТЖ муроҷиат карда метонен. лайкое ки дар тарафи дасти чап мондагия бачаҳо нигоҳ кунед. лайкотона гузорен. обуна шин дар канал подписатсия кунед. канали Сауду ТЖ дар хизмати шумо дӯстон азиз. ҳай бо дорем канали Сауду ТВ вайшам медонем ки тамошо мекунед. хулоса оиди хона ҳам акақати дар ватсапшон занг зада маслиҳат кунед бигиренш 120 000. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ равон кардан ки дорои 3 ҳуҷра, масоати 20 сотиқ замин, ноҳияи восе, деҳаи навбаҳор қоқовод меган дар амуҷа қарор дора. 190 000 сомон нархш. рақамҳои ватсап, рақамҳои дастӣ рӯи экрани шумо мебарад, занг занед. хонаҳо мега 6 ба 3 ҳамаш. об свет ҳастай, ремонт миёна, дарахтҳои мевадиҳанда дора. наздикии хонада мактаб, мағоза ҷойгир ҳастай. нархш 190 000 сомон ки боз муомила дора. хоб документу ҳава сатфоиза, ремонт падабои тайёр. хулоса ки барои зиндагӣ кардан хона тайёрай. 190 та аз нуми канали мо муроҷиат бикунед бачаҳо. хонаҳотона, заминотона, квартираҳотона ҳаракат карда видеонавор карои кунед, ё ки рафта худмон аз пеш навор кунем, бо беҳтарин кор мешавад. дӯстон мегзарем ба чорумин хонаи назди ҳавлигӣ. боз хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ бениҳоят арзон равон кардан ки дар ноҳияи шаҳри тузи носири хусравда қарор дора. 120 000 нарх дора. ҷамоати 44 чашмада қарор дора бача азиз. дар 44 чашма дар пасёлкаи подвоза қарор дора. 15 сотиқ замин дора. 2 дар хона дора. 2 рақам дасти ватсап мегзорам, занг зад пурсоншен далчи маълумот иловагиша бигирен. хонаи навсохтагӣ кирпичи мега лоӣ 2 дар хона дора. хуб 2 дар хона дора, 15 сотиқ замин дора, свет дора, обдоре мега, хона сертификат дора. хай ремонтош ҳамин ҳолат кардагӣ. нархш боша 120 000 сомон. кадомитон ки харидори серьёзни ҳастен, ҳамон нафарҳо метонен муроҷиат бикунен. хулоса далчи маълумот баъзе саволҳои иловагӣ боша агар тариқи рақамҳои дастӣ ватсапша мегзорам, занг зад пурсоншен. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дора. якҳуҷрага квартира дар 10-ум этаж бо масоати 45 метри квадратӣ назди ҳукумати Ленский район, ноҳияи Рудакӣ. сена 228 000 сомон нархш. 45 квадрат дар ҳолати коробка, 10-ум этаж, як хонага. якҳуҷрагаи фурӯшӣ 10 этаж мега, доми 10 этажа, иҷозати ремонт мега, ремонти зиндагӣ ҳастай. дукомнатаи озод карда мешавад. кадомитон ки мегирен наздикии ҳукуматда қарор дорад. садик, мактаб, ҳама чизҳои лозима ҳастай. обу свет пастайни ҳастай дорад. илтимос беҳуда нороҳат накунед. нарх 228 000 сомон, 45 квадрат, якхонага дар 10-ум этаж, доми 10 этажа. маълумоти бештар занг зад пурсоншен бачаҳо азиз. дӯстон мегзарем ба шашумин хонаи назди ҳавлигӣ.
хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, ки дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Ҳасанобод 144 000 сомон нархаш. се хонага, се сотиқ замин, Ҳасанобод, ноҳияи Рӯдакӣ 144 000, повороти Ёвон мега. аз Олисавет мегзарӣ, Ҳасанобод тамом мешава, плакат мешава, медрои мега поёнтар мераи, хулоса ҳамворӣ мешава. Навхонаҳо се сотиқ замин дора. хуб, се ҳуҷрага дора. як ҳуҷра 6x3, дуюмаш 5x3, сеюмаш 3x3 ва як калидор дига дора. гирдаш маҳкам дарозчаспондагӣ, аднаскарни бардоштагӣ 144 000 сомон. Боз далши маълумот занг зад пурсоншен. рақамҳои дастии ахираш WhatsApp хати 0133 да метавонед муроҷиат кунед. беҳуда занг назанед бачаҳо. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳафтум ҳастае, ки дорои 8 сотиқ замин ва 5 ҳуҷра дар ҳолати коробка. хуб, проекти фасон бо хишти илоҳӣ бардоштагӣ, савхози айнӣ, ноҳияи Зафаробод 150 000 нарх. WhatsApp шунда мегзорам, занг зад пурсоншен. фурӯшӣ дар Зафаробод савхози айнӣ 5 хонага бо 8 сотиқ замин дорад. 150 000 муомилаи соз карда мешавад. хуб, далши боз маълумоти иловагӣ оиди ҳамин хона, нашоти нарх навош, нашоти саволҳои дига, адреси пурра метавонед дар WhatsApp-шон нависонда ёки масеҷ кунед ёки занг занед пурсоншон. бародар азиз, аз Саудотаҷе фақат эълон кардан, аз шумо тамошо кардана, лайк, поделисаву подписатсаву равон кардани хонаҳо. дӯстон азиз, дӯстон, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшии навбатӣ ҳастае, ки дуҳуҷрага масоҳати 10 сотиқ замин дар ноҳияи 5 ҷамоати Мирзоянз қарор дорад. нархш боша 58 000 сомонай. гирду атроф мардум зиндагӣ доранд. бародар азиз, 58 000 сомонӣ. ина кадомитон серьёзни харидорен, муроҷиат бигирен. хеле нархҳо редка мешава. фурӯшӣ дар ҷамоати Мирзоянз, ноҳияи 5 хона, коробка. ҳадесен кадом ҳолат чӣ хел кардагиан, мегирен далши бо корш мекунен. хонаҳои барак кардагӣ, нависчаи фасон кардагӣ. дӯстон азиз, хулоса бо далши маълумот занг зад пурсоншен. дӯстон, мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ ҳастае, ки дорои 10 сотиқ замин ва 3 ҳуҷра, масоҳати замин 10 та, 3 ҳуҷрага. адрес ноҳияи Фархор 235 000 нарх. хона дар Карл Маркс қарор дорад. бародар азиз, срочно фурӯхта мешавад. хона тайёрай, медрои зиндагӣ мекунӣ, кам ремонтшам мекунӣ. баъд мега хеле хулоса ки хона далши кор дорад. дӯстон, кадомитон мехарен? 235 та, масоҳат 10 сотиқ, 3 ҳуҷра, ноҳияи Фархор, деҳаи Карл Маркс қарор дорад. бародар азиз, далши маълумот занг зад пурсоншен. ҳамин Карл Маркс дар ноҳияи Восеам ҳастае. дӯстон азиз, дар ҳамин ноҳияи Фархорам будастае. чхел ки ҳисор уртабуз ҳастае, дар Фархорам уртабуз аст ку. бародар азиз, хулосаам хеле ҷо. далши занг зад дар WhatsApp ахираш 41 муроҷиат кунед. мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастае, ки як ҳуҷрага квартира, 1 этаж, 30 метри квадратӣ, ноҳияи Сино, 102 микрорайон, шаҳри Душанбе 285 000. хуб, хона мега қарор дорад дар 102 назди таксиҳои Регари Ҳисор. бародар азиз, 15 квадрат 1 этаж, 15 квадрат 2 этаж, обши мешава 30 квадрат. бародар азиз, 2 этажа ҳай. дӯстон азиз, якм демаш 15 квадрати 30 квадрат. маълумоти бештар занг зад пурсоншен. обши 30 квадрата 285 000 сомон мегам. занг зад пурсоншен.
дӯстон лайкотонро гузорен, дар канал подписатсия кунен. Хона, замин, мошин, квартира, аппарат чизе дорен, дар ватсапи мо Saudo.tj ёки Saudo TV рӯй кунен. Рекламаш карда фурӯш намегузорем. Зиндаву сарбаланд бошен. Раҳмат ки моро тамошо мекунед. Обод бошед мардур азиз.